شبنم همه یک سکارت که گرفت دوتا میگیری؟ 5 تا میگیری. چو به ارزونه که 30 سومون و نه خودم 30 سومون باشه. акция дар Техномир тамоша бино. Успет кунен, нигоҳ кунен. Ҳама чишона арзон карда будян. Ина духтаро бозорчаи Зарафшон, духтарако нигоҳ кунен бозорчаи Зарафшон рӯ ба рӯи бозорча нам хеле Техномир мешавад. Диден намуз калоткора диден 30 сомон. Шок шок. Ҳама чишона арзон диден духтаро. Марҳамат. Ина каседа дар корай биёен. Мана марҳамат тамоша бино биёен ки шабнам худаш ҳамаша мебара. Там мефурӯши чи? Ина бинед тамоша бино ту бисёр бурдасти ту мефурӯши савдогари зури ту. Ина тамоша бино биёен. Дига надидест. Ам нархои ростаки бошо. Ҳами 70 сомон. Ай хурсандира бовар кунед шабнам қариб меафтед. Да ягон ҷо даген ҳами чиз 70 сомон. Ина духтаро 70 сомон барои савдо мегирен, барои хитон мегирен, барои туҳфа мегирен. Ина блендрои фасони хушрӯ. Ина ми нигоҳ кунен барои ҳама чӣ меша 70 сомон ҳамаги. Ина хеле сенсор ку духтаро. 35 сомон. Духтаро сенсор 130 сомон пилта. Духтаро марамат тамошобинони азиз, маркази савдои Зарафшон рӯ ба рӯи бозорчадан Техномир успет кунен, биёен бинен, харидорӣ кунен. ин аксия ҳамагӣ 5 рӯз давом мекунад. Шабнам ҳамё шӯхӣ кардеста бошанд? Он нахотем 35 сомон боша. Ани қан 35 сомон. И ҳамсояҳотай хуб ту медони? Ина духтаро 35 сомон дар Техномир аксияи калони калон. Духтаро 35 сомон тифал успет кунен. марамат рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон Техномир марамат духтарако аксияра аксияош рафтеста. ҳама чиро арзон кардаган неҷа бо утикош аста 100 сом. Унао намудош 110 сом ки ё 200 чанд сомая. 200 чанда? Бо 10% скидка дора? 10% скидка дора. Шабнам хона хурди чи печка гирифтести? И чанд сом будай? 95 сом бо 10% скидка дора. Чхена. Оригиналоя бо. Тамошобино дидена Техномир омадагем. Нигоҳ кунен тамоми намуди печко ҳаст. Батарея бисёр мепурсанд духтаро. Ай чхена. Сар мешавад. То чанд сомара доре? Ай 380 сомон. Ай 380 то 900 сомонара ҳаст. Тамошобино дидена батареяи фасон радиатор бисёр мепурсанд. Оригинал дар Техномир пешниҳод шудага успет кунен бо то рӯзи 13 то рӯзи 13 октябр аксияи 10% бо арзон мешавад. худаш арзонай боз ҳам арзонтар мекунанд. марамат маҳсулотҳои шустушӯӣ, шампун, пампун чизе ки дар кора ҳастай. Ана ба медонӣ бо аксия грандиозни берун дай бибрем ва ҷудогона бикунем. Рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон тамошобино марамат Техномир ва духтаро нигоҳ кунен хушрӯая борошон. духтарако нигоҳ кунен дегои фасоне ки ҳама мепурсид марҳамат бори туркиву гуанҷо тамоми намудаш ҳастай. фалошонам бахватая. Ма арзон гирифтам. Да дига ҷо рафтан дина хона 300 чанд сомон хардан ки ма эҷа 100 чанд сомон хардам. Не хушрӯ борошон интихоб шабнен. духтаро дидена дегои фасони қиматӣ дар иҷа аксия кати 330 сомон. Ина намудаш 545 сом будай 495 сомон шудагай. Бо нигоҳ кунен бо 10% дига аксия эълон кардагиян. Ина то вая то рӯзи душанбе яъне 13 омада харидорӣ кунен. ҳама чизо ҳаст таяпадо. Ина диден? Ина и тарафа бинен, и тарафа бинен. ҳама чи дорам. Ина тамоми намуди техника уним чизе дар корайтона Техномир дастай. И магазин рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон да тамошобино марҳамат Техномир якум ошёна тамоми моделло тамоми нами пасудау техникау и дегои калона бинен чӣ хушрӯ тамоми намудашасте мана марҳамат каседа дар кор ирора бинен каседа дар кора духтарако ино дастафка надоранд биёен ино бе дастафка ҳам клиенташон ҳам қабисёра шумо биёен
ва ина миёра бисёриё мепурсидан наборора иҷада будай дидем духтарако мана марамад оригинал мана ба дили пар мегум ҳамин чиз ина шумода шабнам тавсия метия духтарако ва тамошобино ира бинен интихоба бинен чихе интихобуш васая марҳамат ина 130 сомон 150 сомон 180 сомон ва ина боиёша бинен бо чихе хушрӯча духтаро чихе наз духтаро бо то медонен рӯзи душанбера то 17 октябра чизе ки мегирен ку 10% дига бо арзон мешава интихоб дар ҳақиқат ҳам хеле ва хеле зиёда ина нигоҳ кунед термосчо тамоми намудуш аста ягон борам хеле ҷо реклама кардаги бия ин қадар интихоби зиёда реклама накардам тамошобино интихоб дар ҳақиқат ҳам хеле ва хеле зиёда ҳамаш ина нигоҳ кунед да чай зарафшон техномир да 80 доренан аназа пайка ина тамошобино техномир рӯ ба рӯи бозорчаи зарафшон духтарако дар ҳақиқат ҳам интихоб зиёдай нарху даст расай марҳамат ба пасудои эксклюзивай бовар кунед бисёри борошон ҳар ҷода нестай мана марҳамат дар кортон бошад ҳатман биёен и комплектора бинен вай чихе необычнянино мана марҳамат духтарако чи ба хонадроён ку мебарем таянҷа ин қаҷоакҳои баҷоира ту медонистӣ меомадӣ мехариди мо дабо намегӣ ашабнам қохушруа и комплекта кора бинен духтарако нигоҳ кунен наборои фасон и барои нами мураббо амхалиояя чихе хушруа инами қадараш 230 сомай инами 6 таша диден тамошобино 5 рӯза аксия рафтестай нигоҳ кунед инаи 6 тагаш 230 сомонай бо 10% дига аксия мешава арзон мешава баъд нигоҳ кунед инаи 4 тагаш аста 165 сомон ва духтаро бо 10% дига арзон мешава бовар кунед ку шумо як бор иҷа биёен ҳар намуд салатницаву тортницаҳои фасон ҳама намуд рулетницаву хулос ҳама чӣ меёбен бо хубишия ки арзона нархошон 4 сомон духтаро бинен чихе нарху даст расай тамоша бино техномир даем марамад ина касе намедона биёен ина тамоша бино касе да дар корай ҳатман биёен инамин техномир рӯ ба рӯи бозорчаи зарафшон якум очона даянд инаи пасудоям ҳастай дидена метонен комплект кунен нархи беҳтарин арусако ҷаҷои шумояй 1000 намуд комплектай метонен ки ба дили хитон интихоб кунен иқа хушрӯ буда и магазин шабнам нигоҳ ку бовар кунен ку и магазин аҷоибот калонай ку ҳамаи чи дора намедонӣ кадомша нишон чи инаира нигоҳ кунен духтаро боракҳои эксклюзив нигоҳ кунен салфетницаям ҳаста инахе қандгираку шакаргираку инаи пасудакошона бинен чихе хушрӯай 215 сомон падноса диден чихе фасони необычняй 215 сомон инаё 135 сомон духтарако ина варианти беҳтарин 135 сомон иш 140 сомон инаи лалиёшира бинен чихе зеби дастархонай бовар кунен иҷа техномирай тамоша бинен рӯ ба рӯи бозорчаи зарафшон инам хеле пасудо дар кортон боша ҳатман биёен ина комплектора бинен баъд медонен бисёриё багемои оригинал меган ина багемои оригинал тамоми намудуш аста духтаро иҷа бе реклама бе вай ҳам одам бисёрай бовар куненда хушрӯи бадай борошон ина марамат биёен шумоям доставка надоранд духтаро ман номер ма ҳамихе шуморо иҷара тавсия додистам ки биёен инам хе пасудои фасонай харидорӣ кунен ина марҳамат тамошобинони азиз хушхабар имрӯз ман пеши шабнам омада будам магазинаш лекин дар иҷа як аксияи зури дига будай хостум шумода тавсия битим инами техномир да 5 рӯзае чизошон оригиналай ина марамат тамоми намуди инами техникаям будай пасудаям будай хулас нигоҳ кунен ҳама чи дидена духтаро суроғарам мефаҳмонум биёен духтаро рӯ ба рӯи боргоҳи сухан ина рӯ ба рӯи бозорчаи зарафшон мана марамат духтаро учи кабинен 100 сомон и аксия фақат 5 рӯз давом мекунад успед кунен мана нигоҳ кунен учи кабинен 100 сомон иҷара бо 60 сомонай тифалои фасон сусунҳои хушрӯ хулас аксия дар техномир
ҳамагӣ 5 рӯз давом мекунад. 5 рӯз успед давом кунен, дорад. беҳтарин боракора бо нархҳои зури зур харидорӣ кунен. Духтаро Дырын шаб дурайноди? тамошобино нигоҳ кунен да, техномир иқо калон буда. Айва, ҳама чӣ дорад не? Ина Чӣ дорад? посуда, техника, парфюмерия, хулос ҳама чӣ ҳаста. Ва иқа посудои фасон доранд. Духтарако нигоҳ кунен, мана тамоми намудуш ҳастай. Шумо дастафка надоре, на? Дастафка надоре, на? Дастафка надоранд тамошобино. Шумо метавонен биен аз наздикина бинен охе. Қадар хушрӯ борошон. Интихоба бинен духтарако ва ёша бинен наборои фасони бад. Нархоям нархои дастрас. Ай намедони айгиҷош бикуням. Бовар кунен, ой, 16 хушрӯай борошони 16 хушрӯай. Ин наборора бинен. Ина ман иншаллоҳ хона худна. Ина ягон тараф дигар наре рӯ ба калоб дар. Ина ба хона хумайна ё гиштистан. Хушрӯи бад духтаро, мана марамат. Ина кадом намудиш дар кора. Иминой ҳамиҷа биёя. Духтаро нигоҳ кунен да, ина Сирали нигоҳ кунен падолат. Ҳама чӣ ҳаста? марамат. Рӯ барои бозорчаи Зарафшон, маркази савдои Зарафшон. Техномир, О, техномир. ина марамат. Ҳама чӣ дора ина. Хулоса биёем. Ҳама. Неки магазини зура шабнам. Ира бин магазини ҳам хазур тони ёфтам. Да пеш пайкарам дорам. Техномир савҷода. Тамошобино техномир омадагием. Ира бинен охи тамоми намуди техникои фасони ҳамаш нигоҳ кунен да брендан. Ҳамаш 10% техникои фасон. Ина диден Samsung-ои хушрӯи 6 килогай авай. Ҳама килошон да. 3385 сомон будай. Акция рафтестай 5 рӯза акция. Ин чизе мегирен 10% дига бо арзон мешава. Борошон нигоҳ кунен. Ҳамаш бовар кунен духтаро, ҳамаш борои оригинал. Мана техникои фасон дар кортон боша, ина гарантиош кати биёен техномир. Ина ира бинен чихе необычне борошон. Марамат рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон дан тамошобино. Маркази савдои Зарафшон якм ошёна дан техномир. Мана чизе дар корайтона тамошобино. Чизе дар кора марамат биёен бинен. Бо ай тараф пилисосошон нишон тем. Ана баъд духтаро нигоҳ кунен чихе хушрӯиё. Мана нархи аҷоибот. Хулоса ина ин тарафам холодильник аста. Айна кулерои фасон доранд. Марама духтарако дасти аввал бори хучон бора бинен охи. Мана марама духтаракои азиз успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Зура чихе зур и аксиёи ҳамсояи шумо зури бад бидай шабнам. Бигие бурд мекунед духтаро нигоҳ кунед. Набор бе ягон чи ман қасам ма барои ягон чи қасам намехӯрам медонан клиентон. 160 сомон да ягон ҷонеста. Нигоҳ кунед. Се тачи дорад, дег дорад, сковородкаи калони калон дорад, бо ина майдатар дорад. Диден нархиш ҳамагӣ 160 сомони ҳам кали коробка дорад. Диден фасони бад дар ҳақиқат ҳам фасон. Духтаро инами пилисосои вая диден духтаро аҷоибот хушрӯ 450 сомон инаи модело ё калонам 480 сомон. Духтаро и акция то рӯзи чандумай то рӯзи душанбе то рӯзи 13 октябрай успед кунен. Инами ҳама чишон арзон кардаган. Техномир рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон. Ина техномир